салом алейкум бародаро, телефонҳои фурӯшӣ дар бозори Фаровон марҳамат тамошо кунед ба нархи арзон. ина тамошо кунед бародаро, любой намудаш ҳаст бачаҳо. ина тамошо кунед бародаро, телефонҳои фасон, планшет бародаро, ина ҳамаи намудаш ҳаст. ина марҳамат тамошо кунед акаҳо. ина баъд радиоҳо ҳастай бародаро, калонкаҳо ҳастай, марҳамат тамошо кунед. калонкаҳо ҳам ба нархи арзон, марҳамат тамошо кунед бародаро. ина заряфяк чихол, ина бинед бародаро, марҳамат тамошо кунед. мисол ҳамаи чиз ҳастай, ҳамаи чиз ба нархи арзон, марҳамат тамошо кунед бародаро.